Олтинбойро, ки дар яке аз фурӯшгоҳҳои Москав кор мекунад, соати 7 саҳари 22 июн дар метро дастгир карданд. Ӯро баъди 8 соати боздошт озод намуданд, вале расман ҳушдор доданд. Өзүмдүн билдирүүмдү сразу группаларга калдырдым. Ман дар бораи боздошт шуданам дар гурӯҳамон навиштам ва гуфтам, агар маро озод накунанд, ба кадом суроға биёянд. Ин паёмро ҳамчунин ба ҳуқуқшиносон, Иттифоқи касабаи муҳоҷирон ва ҳамсарам фиристодам. баъди ин ҳамсарам ба сафорат, Иттифоқи касабаи муҳоҷирон ва ҳамоҳангсозон нома навишт. ӯ бо ҳамаи ин ҳуҷҷатҳо ба шӯъбаи пулис омад, вале маро танҳо соати 4 ва ё 5 бегоҳ раҳо намуданд. занону мардон ва афроди миёнасол хеле зиёд буданд. азизаро низ ҳангоми ба кор рафтан рӯзи 23 июн дастгир карданд. аз муҳлати анҷоми сабти ном ва ё регистратсияи ӯ 1 рӯз гузашта буд. ҷавондухтари 20 соларо дар боздоштгоҳ 2 рӯз нигоҳ доштаву 5000 рубл ҷарима бастанд. телефонамро гирифтанд. ман наметавонистам бо касе тамос бигирам. гуфтанд бояд мурофиаи додгоҳиро интизор шавам. маро ба суд бурданд. дастонам ва ҳама ҷоямро тафтиш карданд. дағал рафторӣ карданд. ночор итоат менамудам. шин гӯянд мешинӣ, хез гӯянд мехезӣ. хеле бераҳмона муносибат мекарданд. дурбинҳои назоратӣ воқеаеро, ки ҳамон рӯз пушти дари хонаи Нурсултон гузашт, сабт карданд. дар натиҷа кормандони пулис ҳамсояҳои ӯро ба шӯъбаи пулис бурданд. вақте ман ба онҳо занг задам, дар ин бора нахостанд зиёд суҳбат кунанд. онҳо метарсанд, ки агар хабар паҳн шавад, аз хона пешашон мекунанд. дар чунин вазъият ман ҳам метарсам, чунки ҳеҷ кас намехоҳад бо кӯдакони хурдсол дар кӯча бимонад. амалиёти нелегал 2023 расман 19 июн шурӯъ шуда, тафтиши ҳуҷҷатҳои шаҳрвандони хориҷӣ тақрибан 1 ҳафта давом кард. аммо ба гуфтаи муҳоҷирон, рейдҳо то ҳанӯз идома доранд.